ассалому алайкум дӯстони гиромӣ ва мухлисони варзиш. имрӯз 15 август дар маҷмӯаи варзиши ССКА аренаи шаҳри Москав муҳорибаҳои омехтаи ACA 190 гузаронида мешаванд ва размандаи тоҷик Фаридун Одилов аз нав ба майдони муҳориба бармегардад. ҳанӯз мусобиқа шурӯъ нашуда Фаридун шоми дирӯз ҳангоми вазнкашӣ бо ҳарифи худ Леонардо Силваи бразилиягӣ даст ба гиребон шуд. Фаридун Одилов мулаққаб ба Терминатор моҳи декабри соли гузашта охирин рақобаташро бо Адлан Ибрагимови россиягӣ гузаронида мағлуб шуд. акнун ҳарифи Терминатори тоҷик Леонардо Силваи бразилиягӣ аст, ки ӯ ҳам дар гран-прии ACA аз Адлон Ибрагимов пеш аз Фаридун шикаст хӯрда буд. Фаридун дар омураш 18 пирӯзӣ, 3 бохт ва 2 мусовӣ дорад ва 10 набардашро пеш аз муҳлат анҷом додааст. натиҷаҳои рақибаш ба 22 ғалаба ва 7 бохт баробаранд ва 12 рақобаташро пеш аз муҳлат ҷамъбаст кардааст. ҳар дуи ин размандагон ба қатори беҳтарин ҷангоарони ACA дохил мешаванд. чун Фаридун аз услубҳои гӯштӣ сарукор мегирад ва дар замин хуб фаъолият мекунад, рақибаш дар зарони қуввасанҷӣ кӯшиш менамояд, ки масофаро дур нигоҳ дорад ва аз зарбаҳои сахти худ истифода барад. Фаридун бошад дар ин вохӯрӣ фишорро зиёд хоҳад кард, зеро баъди бохташ аз Адлан сару садоҳои гуногун баланд шуданд ва акнун мухлисон ғалабаи ӯро интизоранд. мо ба ин размандаи тоҷик боварӣ дорем ва ба ӯ мухлисӣ мекунем. комёбӣ ёру толеи мададгор.